аз кишварҳои мазкур метавонанд ба таври фосилавӣ, яъне ки дирӯз оиди аннулировать кардани патентҳо ма камтар гап задам, якдонаи билет бихарем, мумкин ма пага финала аниқ кунам. ин қонун баъди соли нав қувваи қонунӣ пайдо мекунад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк монен ва то охирша тамошо кунем. Аввалан оиди конкурсе ки нав дар канали ма сар шуда, як кам тарак гап мезанем. Имрӯз барои шумо аксия мекунем. Конкурси наве ки дар канали ма сар шуда, як шоҳҷоизаш як Mercedes S-класс мебошад ва ғайри и 50,000 сомонда конвертои пулӣ, телефон ва путёвка. Аксияи имрӯзаи мо ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. И шанса аз даст надода ҳозир билетотона бихарем. Шумо чӣ қадаре ки билети бисёр харидем ба фоидаи худтон, чунки соҳиби путёвка мешем. Дар ин пара номерои WhatsApp ва дар ин пара номерои Сбербанк. Номерои картаи Сбербанк ба номи Ҳамза меброяд. Сумтона дар ҳамин Сбербанк мепартоем ва чектона дар ҳамин WhatsApp равон мекунем. Бародарони азизу гироми қадр, боварӣ дорам ки ба дастгирии шумо 4-5 рӯз пас ма финала аниқ мекунам. Ба хотире ки билети бисёр мондагӣ нестем, боварӣ дорам ки тезда тамом мешавад бо дастгирии шумо. Хоб мегзарем ба қисми як мавзӯи асосӣ. Бо диққат гӯш кунем ва баъдан ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Федератсияи Русия Тоҷикистонро ба рӯйхати махсус ворид кард. Он чӣ имкониятҳо барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон медиҳад? Рӯйхати ҷадиди тасдиқкардаи Русия номгӯи кишварҳоеро дар бар мегирад, ки шаҳрвандонашон ҳаққи дастрасии осон ба хадамоти молиявиро доранд. Яъне ки 8 кишвари иттиҳоди давлатҳои мустақил бо шомили Тоҷикистон ба феҳристи кишварҳои шомил шуданд, ки шаҳрвандони онҳо метавонанд ба таври фосилавӣ барои муомилоти молиявӣ дар Русия шиносоӣ гузаронанд. Яъне ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон махсус барошон осонӣ карда мешавад, ба хотире ки Федератсияи Русия ҷумҳурии Тоҷикистонро ба рӯйхати махсус ворид гардонид. Гуфта мешавад ки аз ҷумла шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон аз кишварҳои мазкур метавонанд ба таври фосилавӣ дар бонкҳои Русия суратҳисобҳои худро кушода кунанд. Яъне ки айни ҳол шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия наметавонистанд ки суратҳисоби худшона кушода кунанд. ғайр аз уе ки шаҳрвандони тоҷике ки рафта паспорти российски гирифтагиянд, шаҳрвандони бешаҳрванд дар Федератсияи Русия наметавонистанд суратҳисоб кушода кунанд. Вале ин имконият медиҳад ки шаҳрвандони Тоҷикистоне ки дар Русия бешаҳрванд мебошанд, имкониятшон метиҳад дар бонкҳои Федератсияи Русия суратҳисобҳои худшона бо тариқи фосилавӣ кушода кунанд. Ва инчунин мақомоти Русия қаблан изҳор дошта буд ки додугирифти молиявиро бо кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил бо пулҳои миллӣ таҳким мебахшад. Яъне ки давлатҳои иттиҳоди мустақил дар Федератсияи Русия вақте ки шаҳрвандош суратҳисоб мекушоянд, аз ҷумла мегирем шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд бо пули миллӣ дар ана ҳамуҷа суратҳисобҳои худшона таҳким кунанд. Тамошобинони азизу гироми қадр, акнун саволҳои шуморо хонда ба саволҳотон ҷавоб мегардонам. Бо диққат гӯш кунед то огоҳ бошем ба саволҳои додагитон. доруҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо, доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин доруҳо барои қувваи мардро зиёд кардан. Ва ногуфта намонад ҳиҷомаи бепул барои занҳо ва мардҳо. Рақамҳо барои зан ва мард дар рӯи экран. ҳатман муроҷиат кунед. Тамошобинони азизу гироми қадр, хостум ки оиди як саволи шумо камтар равшанӣ баандозум. Яъне ки дирӯз оиди аннулировать кардани патентҳо ма камтар гап задам ва дар инҷа бисёри нафарҳо савол пешниҳод карданд ки оё шаҳрвандони хориҷие ки дар Русия кору фаъолият мекунанд, яъне часни кор мекунанд. Мисол мегирем, агар дар ягон хонаҳо рафта ягон мисол корҳои устогӣ мекунанд, ин гуна нафарҳо бо ки трудовой договор мебанданд. Ҳамин савол бениҳоят зиёда. Бародарони азизу гироми қадр, мо дар ин мавзӯъ камтар информатсия ҷамъоварӣ мекунем, баъдан як ҷавоби аниқа дуруста баҳри шумо пешниҳод мекунем. Нафарҳое ки махсус оиди часни кор кардан савол пешниҳод карда будем. Як кас нависонда: ассалому алайкум, ака ҳамин мара штрафи автобус кардам 2000, Тоҷикистон брем депорт мекунанд мара. Вақте ки шуморо штраф мекунанд, шумо уҳдадор ҳастем ки ҷаримаро пардохт кунем. Дар ҳолати пардохт накардани ҷарима вақте ки Тоҷикистон меоем, ана ҳамун ҷаримаро наспоридан сабаб шуда метавонад барои шуморо запрет кардан. Айдаров нависонда: трудовой договорро айкиҷо мегирем ё барои ҷои официални дар кора?
трудовой договор шумо вақте ки бо ягон ширкат кору фаъолият мекунед, ягон корхона қатъи кор мекунед, кор мефармоянд шумора, шумо ба ҳамун ширкат шартнома мебандед, яъне трудовой договор мекунед. як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаҷон, одаме жулудкаш ё гурдаҳош дарк кунанд, хизмат мебаранд шану не акаҷон, ҷавоб медодем. бародарони азиз, як чиза хуб ба назар бигиред ки вақте ки вазъияти саломатии шумо безебай ва шумо дар ҳамин ҳолат аз духтур ягон ҳуҷҷат дошта бошед ки мисол барои шумо пастелни режим кардан дар кора ё ки шуморо табобат кардан дар кора, ҳамин ҳуҷҷатҳо бошанд, дар ҳамин ҳолат шуморо ба артиш даъват намекунанд. Сиёвуш 01 нависонда ассалому алайкум ака, мегуфтӣ ҳамин конкурси нав чӣ қадар билет дорад, билетҳо тамом шудастанд ё ин ки не? Конкурси нав 5800 дона билет дорад. Агар инами нафарҳое ки ҳозир тамошо кардастен якдонаи билет бихарен, мумкин ма пага финала аниқ кунам. ҳамаит не мумкин нимита билет бихаред тамом шавад. Ба ҳамин хотир ма гуфтанем ки я ҳаракат кунед, я дастгирӣ кунед, бидроен я донаи билет бихаред, нархаш 250 рублай. ё ки агар бихоҳен ба аксия билет бихарен, бо ба фоидаи хитонай ба 1000 рубл 10 билет мегирем. ҷаноров нависондай аз 17 сола права бигирӣ мешавад? Не, шаҳрванд вақте ки 18 сола мешавад баъд ҳуҷҷати ронандагӣ дода мешавад. ҳамза нависондай ассалому алайкум, сози хуби акаи сорумон, ма таваллуди 96 мара хизмат мебаранд ай даъвати баҳорӣ ё ин ки не? Агар дар баҳорӣ то 27 соларо пир кардагӣ бошӣ, 27 сола шида бошӣ, ба хизмат даъват намешавад. як каси дигар нависондай ассалому алайкум акаи сорумон, модарам ба наздикӣ ВНЖ получат мекунанд. Ман патент дорам, манам метавонам ба РВП биспурам, пешакӣ раҳмати калон. Агар ба аснаванияи модаратон дар назар доштагӣ бошед, шумо баъди 26 октябр аллакай дигар ба аснавания наметавонед ҳуҷҷат супорида. Метавонед ки аз нол ҳама ҳуҷҷатҳоро ба воситаи худтон бисупоред бе ягон асос. як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаи сорбон, дар дохили шаҳри Душанбе чанд фоиз шида боша хизмат? Илтимос ҷавоб дед. ин чиза вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон метавонад ки эълон кунад, яъне ки информатсия битя, ҳозирашда ягон информатсияи нав дар ин мавзӯъ нест. як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака, як чиза мефаҳмондем. Ман дар шаҳри Русия, фарзандонам дар Тоҷикистон. Ман ЗАГС надорам, кӯдаконам дар рӯи ман ҳастанд, бо ҳамроҳи оилаам омада метавонанд ё ин ки не? Бале, вақте ки фарзанд ба номи шумо бошанд метавонанд. Шумо давернас равон мекунед, мераванд. Тамом бародар. Рустам нависонда ассалому алайкум акаи сорбон, ҳозир мо патент дорем, бояд баъди ҳамин қонуни трудовой договор моро мегирем ё касоне ки нав мегиранд ҳамво мегиранд? Не, баъди соли нав тамоми нафарҳое ки патент мегиранд ҳамада тааллуқ дорад ки трудовой договор кунанд. Фозилҷон нависонда ассалому алайкум ака, ҳозир аз Русия ба Тоҷикистон мошин бурдам, растамошка чанд сум шидагиа? Ай Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон мошина 38% ҳисоб мекунанд ба нархномаи худаш. як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаи сорбон, вақте ки патент надошта бошӣ, лозимаи трудовой договор дар кораи саломат бошӣ. вақте ки шумо патент надоред, не, агар ки дар назар доштагӣ бошӣ ки ҳамчун гости вориди Россия шидагӣ, не, и ба шумо тааллуқ надорад. нафарҳое ки мигратсиони картаи работа доранд патент мегиранд, ба ан ҳамин нафарҳо тааллуқ дорад. ва фаромӯш накунед ки ин қонун баъди соли нав қувваи қонунӣ пайдо мекунад. тамошобинони азизу гироми қадр, видеоро ҷамъбаст мекунем то наварҳои дигар. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.